Имрӯзҳо дар сартосари кишварамон озмуни ҷумҳуриявии китобхони беҳтарин таҳти унвони «Фурӯғи субҳи доноӣ», ки бо ташаббуси сарвари давлат пешниҳод шудааст, баргузор гашта истодааст. Он дар се давр доир мегардад ва даври аввал, яъне даври мактабӣ, аллакай дар бисёр муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷамъбаст гардидаанд. Чанде пеш дар мактаби миёнаи рақами 43-юми ноҳияи Сино низ дар доираи озмуни мазкур маҳфили адабие баргузор гардида, даври мактабӣ ҷамъбаст гардид. Дар муассисаи мо барои хонандагон барои аз худкунии китобҳо шароити басо ҳам муфид омода шудааст. Толори хониш дорем, китобхонаи электронӣ низ мавҷуд аст ва хонандагони мо ҳар якташ дафтари китобхонӣ доранд, ки аз онҳо меоянд ва қайд мекунанд ва мо ба онҳо аз вобаста ба синну соли онҳо нигариста ба онҳо китоб, яъне, пешкаш менамоем. Хонандагони мо дар қатори оне ки боз иштирокчии озмун ҳастанд, худ якчанд нафар хонандае дорем, ки эҷодкор ҳастанд, шеъру таронаҳо менависанд ва дар дигар озмунҳои берун аз муассиса низ иштирок мекунанд. Дар оғози маҳфил хонандагон аз ашъори шахсони бузург доир ба китоб иқтибосҳо оварданд. Китоб таърихи чандинсола дорад, ки аз мӯъҷизаҳо мӯъҷиза дорад. Китоб моро басе соҳибҳунар кард, зи донишҳои дунё бохабар кард. Халқе аз китоб маҳрум буда ба инсоне шабоҳат дорад, ки рӯи худро бе оина дида наметавонад. Расул Ҳамзатов. Ман китобро чун гул мебӯям, чун шахси вафодортарин дар оғӯш мегирам ва чун суҳбатнигори вафодортарин дӯст медорам. Китоб оинаи шаффофтарин аст, фақат гунаҳро намегӯяд ва илмро тӯҳфа мекунад. Екатерин Бузург. Шахсе ки китобро намеомӯзад ва сидқан намехонад, шахсоне ки ҳастанд, вафодор мебошанд ва ибратомӯз буда метавонанд. Книга учитель, книга наставник, книга близкий товарищ и друг. Ум, как ручей, высыхается и старится, если выпустишь книгу из рук. Маяковский. Бе китоб, эй дӯстон, дунёи мо норавшан аст, тираву торик ҳамчун хонаи беравзан аст. Китоб беҳтарин ёвар ва маслиҳатгари кас буда, ҳаёту зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро меомӯзонад. Мутолиаи китоб шахсро аз беҳтарин олами пурасрор, ки ҷаҳонро равшанию нур ва хушию сурур мебахшад, огоҳ месозад. Дар қисмати дигари чорабинӣ бошад, хурдаракони муассиса ин фазилатҳои китобро тавассути шеър баён намуданд. Аз ин китоби хоно, аз рамзҳои зебо, ҳарфи бисёр омӯхтем, мо гапу кор омӯхтем. Чистон таронаҳо, гулчини афсонаҳо, ҳарчи ки хостем мо, ёфтем аз алифбо. Хоҳӣ ки доно шавӣ, зӯру тавоно шавӣ, аз таҳи дил хон китоб, ҳикмати ӯ беҳисоб. Он ки китобе нахонд, дур зи дониш бимонд, чун нафаси навбаҳор тоза нигоҳаш бидор. Гуфта ба ман бародар: алифбо бихон, хоҳар. Алифборо ту донӣ, китобҳоро мехонӣ. Сатри варо хат мазан, як варақ аз ӯ накан. Ӯ чу муаллим ба мо, ҳар суханаш раҳнамо. Минбари хониш китоб, раҳбари дониш китоб, ҳамдами дилсӯзи мост, маърифатомӯзи мост. Биёед, эй рафиқон, дарс хонем ва бекориву нодонӣ намонем. Ба олам ҳар касе бекор гардад, дар чашми аҳлу олам хор гардад. Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. Ватан, ватан, сиришти ман, вафою сарнавишти ман. Чун ҳамагон медонем, озмуни китобхони беҳтарин ба тамоми гурӯҳи аҳолӣ тааллуқ дошта, ҳар як шахсе ки хоҳиш дорад, метавонад дар он иштирок намуда, маҳорати худро бисанҷад. Аммо миёни хонандагони мактабҳои миёна ин озмун маҳбубияти зиёдтарро касб намудаасту толибилмон ҳар як чорабинии вобаста ба васфи китобро бо як рӯҳияи баланди худшиносии миллӣ баргузор менамоянд. Дар ин чорабинӣ низ иштирокчиён кӯшиш менамуданд, бо иҷрои рақсу таронаҳо ба он рӯҳияи идона бахшанд. Нури баҳри мо. Ҳар як хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43-юми пойтахт кӯшиш менамуд бо иҷрои шеър, суруду тарона ва суханҳои бузургон муҳимияти китобро дар рӯзгори одамон ифода намояд. Мақсади саҳначаи тарбиявӣ низ, ки аз ҷониби духтарон иҷро гардид, дар ҳамин буд. Очаҷон, китобҳои дарси ман ҳамаша хондагим, саҳифаҳошам аз ёд кардагим, чизе нависагӣ аз ёд кардагим. Китобе набуданд, ки нахонда бошам. Барои ми омадам, гуфтум, мира бихонам. Э, иҷа китобхонӣ мебиёӣ? Бале. Эха, биё, рафтем, эти безор кардаги, айсим яки фақат ту китоб мехонӣ. Дар ҷамъбасти барнома сарвари мактаб ҳама иштирокчиёнро бо ҷамъбасти даври аввали озмун табрик намуда, ғолибони се ҷои аввалро номбар кард. Инчунин қайд карда шуд, ки ҳар як шахс новобаста аз синну сол ва касбу кор бояд китоб хонад ва ҷаҳони ботинии худро бой гардонад. Озмуни китобхонии беҳтарин ҳамасола дар муассиса ҳамчун ба қатори дигар чорабиниҳо чун анъана гузаронида мешавад ва имсол низ мо дар се бахш ин озмунро гузарондем ва чунон ки шоҳид ҳастед, имрӯз бахши ҷамъбастии озмуни китобхонии беҳтарин дар муассиса гузаронида шуд ва ғолибҳои озмун, яъне, муайян карда шуданд. Моро месазад омӯзгоронро ба бедор шудани шавқу ҳаваси хонандагон ба китоб кӯшишҳои зиёде намоем ва шукри ободию истиқлолияти ватан намоем. Ба ман бештар «Одина» писанд омад, ки муаллифаш Садриддин Айнӣ мебошад. Ин китоб дар бораи он навиштааст, ки чӣ гуна писари 10-12 сола аз падару модар маҳрум мегардад, чӣ гуна дар зиндагӣ азобҳо мекашад ва чӣ гуна ӯ ба воя расида аз Арбобкамол наҷот меёбад. Тутиномаро номи аслияш «Ҳикоят ул-диёрот» мебошад. Ин китобро Зиёддин Нахшавӣ навистааст ва дар ин асараш бештари афсонаҳояш дар тутӣ, оиди тутӣ навишта шудааст. Аз ҳамин сабаб ин китобро Тутинома мегӯянд. Ман аз ин китобҳои хондаам ба худ ибрат гирифтам, ки инсон бояд бо дигарон чӣ хел муносибат кунад, ки шахс бояд чӣ гуна рафтор ва чӣ гуна умри худро гузаронад, бо киҳо муносибати нек ва бо киҳо муносибати бад кунад. Ва баробари он ки ман дар китобхона аъзо ҳастам, инчунин шеърҳоро низ шеърҳое эҷод мекунам. Яке аз шеърҳои эҷодкардаи ман «Устод». Устодам, устоди зиндагонӣ, зи ту омӯхтам ман росткорӣ. Замони хурд будам ёд додӣ, бароям илмро чӯ об додӣ. Зи ту омӯхтам ман шодмонӣ, зи ту омӯхтам ман хайрхоҳӣ. Агар ман гӯш намедодам дар он давр, чисон буд ин замонам тангу торик. Ташаккур бар ту гӯям ман, устод, ки бар ман ин қадар умед додӣ. Дар фарҷоми барномаи адабӣ аз ҷониби гулдухтарон рақси зебое иҷро карда шуд, ки таъби меҳмонону иштирокчиёнро боз ҳам болидатар намуд.